Шом бахайр, дӯстони азизу арҷманд. Чӣ гуна ки дар барномаи пешин зикр кардем, мо ба оҳистагӣ аз мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол натиҷагирӣ мекунем ва ин шом дар суҳбати мо Сайвалӣ Шоҳқурбонов, директори генералии Лигаи футболи Тоҷикистон, ҳузур доранд. Сайвалӣ, хуш омадед ва албатта барои як ҷамъбасти хубу хуш шуморо муборакбод мегӯем. Усулан, чӣ мавсиме буд, ки имсол пушти сар кардем? Ташаккури зиёд барои даъват. Воқеан ҳам, аз фурсати мусоид истифода бурда, тамоми мухлисон, ҳаводорон ва дӯстдорони футболи клубӣ кишвари азизамонро ба муносибати ҷамъбаст гардидани мавсими футболи соли 2022, ки воқеан ҳам як мавсими пуршиддат, бозиҳои ҷолиб, диданӣ ва рақобатҳои пуршиддатро дар пай дошт, табрику таҳният намоям. Ҳамзамон ҷоизадорони мавсими имсола, дастаҳои Лигаи олӣ, ҷоизадорони Лигаи олӣ, ҳайати ҷавонон, Лигаи якум ва дигар ҷоизадорони мусобиқаҳое, ки зери Лигаи футболи Тоҷикистон баргузор гардид, табрику таҳният намоям ва ҳамзамон орзуи муваффақиятҳо ва комёбиҳои бузурги варзиширо дар мавсими ҷадид барояшон таманно менамоям. Дар воқеъ, Лигаи футболи Тоҷикистон фаъолияти худро дар соли 2022 дар партави сиёсати хирадмандона ва варзишпарваронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар асоси дастуру супоришоти муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, қарорҳои Кумитаи иҷроияи федератсия ва нақшачорабиниҳои Лигаи футболи Тоҷикистон амалӣ намуд. Дар давраи ҳисоботӣ Лигаи футболи Тоҷикистон як қатор мусобиқаҳо ва чорабиниҳои мухталифро ташкил ва баргузор намуд, аз ҷумла мусобиқа барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон бо иштироки 28 даста дар се минтақаи кишвар ташкил ва баргузор гардид. Ҷоми Лигаи футболи Тоҷикистон бо иштироки 12 даста баргузор гардид. Ҳамзамон бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ бо иштироки 10 даста, байни дастаҳои Лигаи якум бошад, бо иштироки 12 даста ташкил ва баргузор гардид. Инчунин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон бо иштироки 22 даста, инчунин мусобиқа барои дарёфти ҷоми ҷавонӣ бо иштироки 10 даста, ҳайатҳои ҷавонони дастаҳои Лигаи олӣ ташкил ва баргузор гардид ва бозии суперҷоми Тоҷикистон, ногуфта намонад, байни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд ташкил ва баргузор гардид, ки ман фикр мекунам, дар як сатҳи зарурӣ мусобиқаҳое, ки бар зиммаи Лигаи футболи Тоҷикистон, яъне ки дар зери салоҳияти Лигаи футболи Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон вогузор шудааст, дар як сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор гардид. Ва умуман Лигаи футболи Тоҷикистон дар соле, ки сипарӣ мегардад, 504 вохӯрии расмӣ бо иштироки 47 даста ташкил ва баргузор намуд, ки фикр мекунам, ки мусобиқаҳои он нақша чорабиниҳое, ки мо барои мавсими соли 2022 дар назди худ гузошта будем ва аз ҷониби муҳтарам роҳбарият ва Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон вогузор шуда буд, дар як сатҳи зарурӣ албатта ташкил ва баргузор гардид. Ҳамзамон барои маҳорат, қобилият ва такмили донишу маҳорати мутахассисони соҳаи футбол, аз ҷумла мутахассисини дастаҳои лигаҳои олӣ ва якум ва умуман нафароне, ки соҳаҳои мухталифи ҷиҳати рушди футболи клубӣ, чорабиниҳои зиёде баргузор гардид, аз ҷумла курсу семинарҳои омӯзишӣ ва машғулиятҳои методиву назариявӣ барои баланд бардоштани савияи дониш ва маҳорату кордонии намояндагони дастаҳо дар мавзӯъҳои мухталиф, аз ҷумла семинарҳои омӯзишӣ дар мавзӯъҳои тибби варзишӣ, назорати допингӣ, маркетинг дар футбол ва татбиқи талаботҳои меъёрҳои литсензиякунонӣ ва ғайра ташкил ва баргузор гардид, ки ман фикр мекунам, барои рушди соҳа, аз ҷумла футболи клубӣ, заминаҳои мусоид Фароҳам овард. Бисёр олӣ. Хуб, бубинед, ки мо имсол барои аввалин маротиб дар як формати нав чемпионатро баргузор кардем. Хуб, аз нигоҳи шумо чӣ дод ҳамин формате, ки имсол бозида шуд дар мавсими гузашта? Ташаккур. Бибинед, дар оғози сол, яъне аниқтараш дар ҷаласаи охирини Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон аз ҷониби муҳтарам роҳбарият ва аъзоёни Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон формати наве, ки бори аввал аст ин формат ташкил ва баргузор гардид. Хуб, яъне ки аз се марҳила иборат буд, бо шумораи 10 даста аз се марҳила, яъне ки пас аз марҳилаи дуюм тибқи ҷойгиршавии дастаҳо марҳилаи сеюм бо ду гурӯҳ, яъне гурӯҳи А зинаҳое ки дастаҳое ки дар ҷадвали бозиҳо зинаҳои аз якум. Бале, аниқтараш гурӯҳи А аз як то панҷ ва гурӯҳи Б аз шаш то зинаҳое ки 10 ишғол намуданд, ҷойгир карданд. Ва агар шумо таваҷҷӯҳ карда бошед ва таҳлил карда бошед, хуб, умуман он нафароне, ки ба футболи клубӣ ва аниқтараш ба чемпионати Тоҷикистон таваҷҷӯҳ доранд ва диққат медиҳанд, хуб дарк карданд, ки воқеан ҳам як формати хуб ва буд ва бигӯем, ки аз пешниҳод мо ҳам нигарон нестем ва аз ҷониби тасдиқ ҳам шуд. Бисёр ҳам як формати хуб баргузор гардид. Бибинед, агар таҳлил кунем, таҳлил карда бошем, хуб мебинем, ки то даври охирини чемпионат, яъне ки зинаҳои ифтихорӣ, аниқтараш зинаҳои дуюму сеюм дар даври охирини чемпионат маълум шуд ва зинаҳое ки нуҳуму даҳумро касб мекунанд, тибқи низомномаи баргузории бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон дар мавсими 2022, зинаҳое ки нуҳуму даҳумро касб менамуданд намуданд, аз ҳайати дастаҳои Лигаи олӣ хориҷ мегардиданд. Бибинед, зинаҳои нуҳуму даҳумам то даври охирин, аниқтараш зинаи нуҳум дар даври охирин маълум гардид ва зинаи даҳум як давр қаблтар маълум гардид, ки аз дигар ба истилоҳ шансе барои боқӣ мондан дар ҳайати дастаҳои Лигаи олӣ вуҷуд надорад барои ин даста. Ва як бозиҳои ҷолиб, диданӣ ва рақобатҳои пуршиддатро албатта дар хотири ҳар яки мо нақш гузошт. Яъне, Сайвалӣ, бибинед, ки дар шурӯи кор мо шумо суҳбат карда будем, бо мутахассисони зиёде ҳам суҳбат кардем. Ҳамакнун бархеҳо ба он андеша буданд, ки ҳамин формате, ки баргузор кардем, як формати санҷишӣ аст, як мавсим мебинем, аммо фикр дорем, ки аз он натиҷае, ки барои мо шумо дод, ҳамакнун ин формат барои ҳамешагӣ ба футболи мо омад. Чанд рӯз қабл, аниқтараш рӯзи 30-уми октябр, ҷаласаи Кумитаи баргузории мусобиқаҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид ва он нақша чорабиниҳое, ки барои соли 2023 мо дар назар дорем, дар ҷаласаи мазкур пешниҳод гардид ва аз ҷониби аъзоён ва раиси Кумитаи баргузории мусобиқаҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамин формате, ки имсол мо баргузор намудем барои дастаҳои Лигаи олӣ, ҳамин форматро мо пешниҳод намудем ва аз ҷониби кумита, аъзоёни кумита хуб пазируфта шуд ва қарорҳои дахлдорам ба тасвиб расид ва барои тасдиқ ба Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, ки рӯзҳои наздик дар назар аст, пешниҳод мегардад. Ва агар ки аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар сурати тасдиқ гардидан, формате, ки имсол мо баргузор намудем, соли оянда албатта моро интизор аст. Мусаллам аст, ки ҳар як кори мекарда як мушкилите ҳам дорад. Хуб, мавсиме, ки бо формати нав баргузор шуд, чӣ мушкилиҳое дошт? Усулан манзури танҳо ҳамон формат нест, умуман дар кори ҳамин Лигаи футболи Тоҷикистон будан ҳамон мушкилиҳое, ки монеа шуданд ва акнун онҳоро бояд бартараф кард, то кор боз муназзамтар шавад дар мавсими оянда. Воқеан ҳам, ба ибораи дар ҷое ки кор аст, мушкилӣ пайгир аст. Мушкилиҳои футболи клубиро агар тасниф кунем, дар самтҳои инфрасохторӣ, кадрию маъмурӣ, варзишӣ ва молиявӣ. Ҳаст ва вуҷуд ҳам дорад. Ва бибинед, ҳар як мушкилӣ ва норасоиҳо ё ин ки проблемаҳое, ки дар футболи клубӣ вуҷуд дорад, албатта, дар меҳвари таваҷҷӯҳи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон қарор дорад. Ва ҳар мушкилиҳо ва умуман мушкилиҳое, ки футболи клубиро дар футболи клубӣ ба миён мебиёяд, новобаста аз он ки салоҳияти Лигаи футболи Тоҷикистон ташкил ва баргузории мусобиқаҳои мухталиф аст, лекин клубҳои футболи кишварро танҳо намегузоранд. Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон танҳо намегузоранд ва аз ҷониби муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон вазъи молиявӣ ва мушкилиҳои футболи клубиро ба назар гирифта, лоиҳаҳои зиёдеро дар соли 2022 амалӣ намудем, ки ман фикр мекунам, барои рушди футболи клубӣ заминаҳои мусоид фароҳам овард. Аз ҷумла, дар оғози сол машқу тамринҳои дастаҷамъона бо иштироки дастаҳои Лигаи олӣ дар осоишгоҳи Баҳористон ва маркази таълимии Бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон, ки зиёда аз 300 нафар фаро гирифта шуда буд, муддати 10 рӯз ба машқу тамринҳои дастаҷамъона фаро гирифта буданд. Хуб, лоиҳаи дигаре, ки дар мавсим амалӣ гардид, муоинаи мутамаркази тиббӣ, гузаронидани муоинаи мутамаркази тиббӣ дар шаҳри Душанбе ҳамаи дастаҳои бозингарони ҳайатҳои асосии ҷавонони дастаҳои Лигаи олӣ, бозингарони ҳайатҳои дастаҳои Лигаи якум пурра аз муоинаи мутамаркази тиббӣ гузаронида шуданд, ки зиёда аз 16 номгӯи ташхисро фаро гирифта буд. Сару либоси пурраи варзишӣ ба ҳайати дастаҳои Лигаи олӣ, ҳайатҳои асосӣ ва ҷавонон, ба сару либоси варзишӣ ва лавозимотҳои варзишӣ ба дастаҳои Лигаи якум, инчунин пардохти ҳаққи хизмати доварон, нозирон, комиссарон, комиссарони бозиҳои Лигаи олӣ, ҳайатҳои асосии ҷавонон, Ҷоми Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ шуд. Ва дигар мусобиқаҳое, ки зери Лигаи футболи Тоҷикистон, аниқтараш Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, Ҷоми Лигаи футболи Тоҷикистон, Ҷоми ҷавонӣ, ки бори аввал буд ташкил ва баргузор гардид, бо пешниҳоди аъзоёни Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва дастгирии муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар як сатҳи зарурӣ барои ҳайати ҷавонони дастаҳои Лигаи олӣ ташкил ва баргузор гардид. Пурра пардохти ҳаққи хизмати доварону нозирону комиссарон ба зиммаи Лигаи футболи Тоҷикистон вогузор шуд, ки ман фикр мекунам, барои ҳар як дастаи иштирокчӣ лоиҳаҳое, ки амалӣ гардид, ҷиҳати рушди футболи клубӣ заминаҳои мусоид фароҳам овард. Ва набояд фаромӯш кард, ки ҳар як лоиҳаҳое, ки амалӣ мегарданд, ё ин характер ё ин ки як давраи муваққатиро муваққатӣ аст, яъне ки то ҳамун субъект мустақил шудан ё ин ки аз лиҳози молиявӣ ё аз лиҳози дигар пурқувват гардидан. Ба маънои дигараш, як дастаро шумо бо сару либос муваққатан таъмин мекунед. Бигзор мухлисон ина дар ин андеша набошанд, ки як умр ин кор аз ҷониби лига. Бале, аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон як давраи муайян аст, яъне ки аз ҳамин лоиҳаҳое, ки муддати чанд сол аст, ки татбиқ мешавад бо дастгирии муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, роҳбарияти клубҳоро мебояд, ки аз ин фурсат, аз ин имкониятҳое, ки имрӯз ҳаст, ба маънои хуб истифода баранд, ба маънои хуб истифода баранд ва иқтидор ва вазъи молиявии бошгоҳҳои хешро боз ҳам пурқувваттар намоянд, чунки дар солҳои қаблӣ тавонанд, ки бо як дастаи мукаммал аз лиҳози молиявӣ, варзишӣ, инфрасохторӣ дар мусобиқаҳое, ки зери Лигаи футболи Тоҷикистон баргузор мегардад, баромади хуб ва натиҷаҳои хубам ба даст биёранд. Ман дар ҳамин ҷо мехостам мо шумо аз лиҳози, ба қавли, арифметикӣ як чиз ҳисоб кунед. Бибинед, ки муоинаи мутамарказонидашудае, ки аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон, аз ҷониби лига баргузор карда мешавад. Сару либосе, ки барои дастаҳо дода мешавад, манам машқҳои дастаҷамъонае, ки дар вилояти Суғд имсол баргузор шуд. Хулоса, ҳамин агар баршумарем, аз лиҳози молӣ чӣ қадар маблағе барои онҳо сарфа мешавад, балки як даста метавонад чӣ қадар маблағро, масалан, сарфа кунад, ки он маблағро битавонад барои рушди дастаи худ истифода кунад, ҳамчун тахминан? Ростӣ, ина шумо ҳисоб накарда? Ҳисоб накардам, чунки мо чанд сол қабл ба якчанд дастаҳои лигаи олӣ бо дастгирии роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, ба истилоҳ, микроавтобусҳо тақдим шуд. Худи ҳамин микроавтобусҳоро бибинед, ки давоми сол чӣ қадар кӯмак ҳайати дастаҳои лига, ҳайати дастаҳо, яъне ки мерасонад, бурдану овардани ҳайати ҷавонон, ҳайати асосӣ ё дигар дигар. Ё худ тасаввур кунед, ки муоинаи тиббӣ гуфтем, муоинаи тиббӣ, 16 номгӯи ташхис дар ҳамкорӣ мо тавонистем, ки дар шаҳри Душанбе, дар яке аз муассисаҳои тиббии шаҳри Душанбе зиёда аз 800 нафар футболбозро аз 16 номгӯи ташхис, мисол, гузаронем. Ин, ман фикр мекунам, барои ҳар як бинанда ва ҳар як шунаванда худ гувоҳ аст, ки чӣ қадар маблағҳои зиёд барои татбиқи чунин лоиҳаҳо амалӣ мегардад. Ҳамакнун бигӯед, ки дар мавсими оянда чӣ лоиҳаҳое ҳастанд, ки дар назар доред, ки амалиашон бикунед? Мо нақшаҳои зиёд дорем, нақшаҳо ва чӣ аз баргузории худи мусобиқаҳо, чорабиниҳо ва чемпионати Тоҷикистон, чӣ байни дастаҳои лигаи олӣ ва лигаи якум ва дигар мусобиқаҳо. Умуман, чорабиниҳои зиёд дар назар аст барои мавсими соли оянда. Ҳамзамон курсу семинарҳои омӯзишӣ бо ҷалби мутахассисони дохилӣ ва хориҷӣ, чуноне ки дар боло ҳам қайд кардам, барои боз ҳам тақвият бахшидани дониш, такмил додани дониш ва тақвият бахшидани ҳунару маҳорати мутахассисони дастаҳо. Ҳамзамон лоиҳаҳои зиёди молиявӣ низ дар назар аст ва ман фикр мекунам, ки то тасдиқ шудани лоиҳаҳо фурсат дорем ва бошад, ки дар барномаҳои қаблӣ боз ҳам маълумот ба нафарон, ба ҳайати дастаҳо ва дӯстдорони футболи кишвар расонида бошем. Дар миёни ҳамаи он ибтикороте, ки аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон дар мавсими гузашта амалӣ карда шуд, ман як ибтикоротам мехостам дар ҳамин ҷо мову шумо андаке баррасӣ кунем. Ин баргузор шудани мусобиқаи Ҷоми ҷавонӣ, чунки ин барои аввалин маротиб буд. Албатта, ҷомҳои дигар гузаронида мешуд, ин барои аввалин маротиб буд. Хуб, ин ибтикорот аз куҷо сар зад ва чӣ натиҷа дод? Дар ҷаласаи охирини Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, ҳангоми ҳисоботи фаъолияти Лигаи футболи Тоҷикистон ба ҳайати аъзоёни Кумитаи иҷроияи федератсия ва муҳтарам роҳбарият манзур мегардид ва нақша, чорабиниҳо пешниҳод мегардид, аз ҷониби аъзоёни Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва муҳтарам роҳбарият пешниҳод гардид, ки як таваҷҷӯҳи хоса ба ҳайати ҷавонони дастаҳои лигаи олӣ равона карда шавад, чунки мо шумо хуб медонем, ки ҳайати ҷавонони дастаҳои лигаи олӣ ба ҷуз чемпионати Тоҷикистон дигар дар дигар мусобиқаҳое, ки зери Лигаи футболи Тоҷикистон баргузор мегардад, кам даъват мегардад. Таҳлилҳо ҳам нишон дод, ки як ду нафар бозингарон ба ҳайати дастаҳои лигаи олӣ даъват мегарданд ва дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. Яъне бачаҳо вақти зиёди футболбозӣ надоранд, ба қавле. Албатта, агар ки бибинед, 22 давр баргузор, 23 давр, 22 бозӣ, мавсими имсола 22 бозии расмӣ, фарз кардем, анҷом медиҳанд, ба ҳамин халос. Лекин аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон пешниҳод гардид, ҳатто вақти замони баргузорӣ, новобаста аз он ки соле ки сипарӣ мегардад, бисёр ҳам як тақвими пур аз мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ буд ва мо замоншам дар худи ҳамун ҷаласа аллакай интихоб кардем ва пешниҳод кардем ба аъзоёни Кумитаи иҷроия ва муҳтарам роҳбарият. Ки мо метавонем дар замони равзанаи гузариш як мусобиқа бо иштироки ҳайатҳои ҷавонони дастаҳои Лигаи Олӣ ташкил ва баргузор намоем ва аз ҷониби муҳтарам роҳбарият ва аъзоёни Кумитаи иҷроии Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам хуб пазируфта шуд ва мо тавонистем, ки дар замони равзанаи гузариш мусобиқаро ташкил ва баргузор намоем. Ҳамаи дастаҳо фарогир буданд? Манзури ман ҳамун ҳайатҳои ҷавонӣ. Бале, ҳамаи дастаҳо, 10 дастаи ҳайатҳои дастаҳои Лигаи Олӣ фаро гирифта шуда буданд. Мусобиқа дар як сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор гардид ва ғолибон бо мукофотҳои молиявӣ ва моддӣ сарфароз гардонида шуданд. Фикр мекунам, ки ҳоли ҳозир бархе аз бинандаҳо интизори он ҳастанд, ки мо шумо дар ин ҷо хуб натиҷагирӣ кунем аз Лигаи Олӣ, лигаи якуму дуюм, ки киҳо омаданду киҳо рафтанд. Ташаккури зиёд. Ҳамаи мову шумо хуб медонем ва аз тариқи сомонаҳои расмии Федератсияи футбол, Лигаи футбол ва шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол хуб огоҳ ҳастем, ки аз ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ ду даста тибқи қарори Кумитаи иҷроии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва низомномаи баргузории бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон дар соли 2022, дастаҳое ки зинаҳои нуҳум ва даҳумро касб намуданд дар чемпионати имсола, аз ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ хориҷ мегарданд ва тибқи низомномаи мазкур, бандҳои низомномаи мазкур, зинаҳои якум ва дуюм аз ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ роҳ пайдо мекунанд, яъне ки роҳхат пайдо мекунанд ба ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ. Аниқтараш, дастаҳои Истаравшан ва Равшани Зафаробод аз ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ хориҷ гардиданд ва дастаҳои Ҳосилот ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ роҳхат пайдо намуданд ба ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ. Дар лигаи якум чӣ? Дар лигаи якум, албатта, мо бозиҳои марҳилаи интихобӣ байни дастаҳои ғолибон ва зинаҳои дуюми минтақаҳои Душанбе, Суғд ва Хатлон баргузор намудем, яъне шаш даста дар бозиҳои марҳилаи интихобӣ барои роҳхат пайдо намудан ба ҳайати дастаҳои лигаи якум ташкил ва баргузор гардид ва се даста, дастаҳои Парвоз, Исфара, Парвоз ва Шодмони Ҳисор, роҳхат пайдо намудан ба ҳайати дастаҳои лигаи якум дар мавсими футболии соли 2023. Лигаи якумро кӣ тарк кард? Лигаи якумро дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат, ки қайд кардан зарур аст, ки дар мавсими ки сипарӣ гардид, даста аз худ бозӣ на он қадар хуб ва диданӣ, ҷолиб нишон дод, мутаассифона, ва зинаи охиринро касб намуд ва тибқи низомномаи баргузории бозиҳо аз ҳайати дастаҳои лигаи аввал хориҷ гардид. Агар хато накунам, Сайвалӣ, дар минтақаи Рашт дар лигаи дуюм ана ҳамун бозиҳо баргузор нашуданд. Иллаташ чӣ буд? Мушкили як чиз аст, вазъи молиявӣ. Мушкили молиявӣ доранд. Мушкили молиявӣ, албатта, лекин мо бояд он мушкилиҳое ки ба миён мебиёяд, мо он бояд сабаби асосӣ дилхоҳ баргузории мусобиқа надонем ва кӯшиш кунем, ғайрат кунем ва талош кунем барои баргузории мусобиқаҳо, чунки мусобиқаҳои минтақавӣ то андозаи хароҷотҳои кам ба бор дорад. Як қабл аз шурӯи ҳар мавсим, албатта, санҷиши майдонҳо мешавад. Як комиссиони баргузидаву калон ҳам ҳаст аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон, ки дар он шумо ҳам шомил ҳастед. Ҳоли ҳозир ҳамин комиссион кораша шурӯъ кардааст ё ки баъдтар шурӯъ мекунад? Дар пушташ чӣ фаъолияте ҳаст дар ин комиссион? Аллакай чанд рӯз қабл гурӯҳи кории Федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Лигаи футболи Тоҷикистон озими якчанд шаҳру ноҳияҳо, ки дар он дастаҳои Лигаи Олӣ чӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, ворид шуд ва мақсади сафарам, мақсади сафари гурӯҳи кориам боздид аз вазъи варзишгоҳҳо ва кор то кадом андоза оғоз шуд ё нашуд барои омодагӣ, чунки айни ҳол вақти омодагӣ барои омодагии варзишгоҳҳо аст, яъне корро бояд, корҳои аграрӣ ва дигар корҳое ки бояд анҷом дода шавад, бояд. Амалӣ карда шаванд ва гурӯҳи корӣ аз шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Фархор, ки дастаи Ҳосилот роҳхат пайдо намуд ба ҳайати дастаҳои Лигаи олӣ, ва шаҳри Бохтар дида намуд ва кори комиссияи литсензиякунонӣ бошад, дар оғози моҳи январ соли 2023 албатта оғоз меёбад ва боздид ва мутобиқнамоӣ ба он меъёру талаботҳои литсензиякунонӣ, ки барои мавсими футболи соли 2023 муайян шудааст, амалӣ мегардад. Соле ки сипарӣ мешавад, дар Тоҷикистон мо ду рӯйдоди дигар ҳам баргузор шуд. Ғайр аз оне ки албатта мунтахабҳои мухталифи мо аз мунтахаби миллимон шарт карда роҳхатҳоро ва мусобиқоти Ҷоми Осиёӣ инвай гирифтанд, мунтахаби миллии Русия ба Тоҷикистон омад, мунтахаби миллии футзали Русия ба Тоҷикистон омад. Аз нигоҳи шумо ин рӯйдод буда барои футболи Тоҷикистон? Ташаккур. Воқеан ҳам суоли ба маврид. Ворид шудан, омадани ё ташкил шудани дилхоҳ бозиҳои рафиқона ё дӯстона бо иштироки тимҳои мунтахаб, хосатан бо тимҳои пурқудрат, пурқувват, ин дар футбол як рӯйдоди муҳим ба ҳисоб меравад ва ташкил ва баргузории бозии тими мунтахаби Тоҷикистон бо тими мунтахаби Русия, чӣ дар футболи калон ва чӣ дар футзал, ин яке аз рӯйдодҳои муҳим дар футболи тоҷик, аниқтараш дар мунтахабҳо ба ҳисоб меравад. Ва ман фикр мекунам, ки як бисёр ҳам як ҷашни хуб, як тӯи футбол. Як тӯи футбол буд, чунки аз худи ҳамун варзишгоҳ барои ҳар як нафаре, ки дар дохили варзишгоҳ буд ё ин ки тавассути телевизион тамошо мекард, албатта аз ҳамун фазое, ки варзишгоҳро фаро гирифта буд, маълум буд. Маълум буд. Бисёр хуб. Сайвали, моро чӣ дар пеш аст дар мавсими оянда? Хуб, як бинандаи тоҷик, як мухлиси тоҷик чиро интизор шуданаш мумкин аст аз футболи тоҷик дар мавсими оянда? Ташаккури зиёд. Албатта мо, масъулин, муаззафем, вазифадор ҳастем, ки он нақша чорабиниҳое, ки аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон омода ва пешниҳод мегардад ба муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, ба Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва пас аз тасдиқ, албатта мо муаззафем, вазифа дорем, ки ҷиҳати иҷрои ҳамаи он қарору қарорҳое, ки ба тасвиб расидаанд, нақша чорабиниҳо таҳия намуда ва дар пайи иҷроиш қарор дошта бошем. Ва ҳамаи он баргузории чемпионати Тоҷикистон, чӣ байни дастаҳои Лигаи олӣ, чӣ Лигаи якум, ва он мусобиқаҳое, ки зери Лигаи футболи Тоҷикистон баргузор мегардад, албатта мо, масъулин, кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки боз ҳам дар сатҳи зарурӣ ва ташкил ва баргузор намоем. Ва ниятҳо дорем, ки албатта баргузории мусобиқаҳои мухталиф бо мукофотҳои пулӣ, ҷоизадорони мусобиқаҳои мухталиф бо мукофотҳои пулӣ албатта сарфароз гардонида шаванд. Ва ниятҳои зиёдам ҳаст. Инчунин як қатор курсу семинарҳои омӯзишӣ албатта дар нақша аст барои тақвияти фаъолияти масъулини клубҳо. Инчунин дигар чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ албатта барои дӯстдорон ва мухлисони футболи клубӣ дар ҳангоми баргузории бозиҳо, чӣ дар чемпионати Тоҷикистон ва чӣ дар бозиҳои финалӣ, дар нақша дорем. Бисёр олӣ, бисёр хуб. Сайвалид, шояд чизеро напурсидам, ки мехостед бигӯед ба бинандаҳо, ё ҳама чизро пурсидем? Ташаккур. Агар иҷозат бошад, аз фурсати мусоид ва аз фурсате, ки дар ихтиёр дорам, марама. Истифода бурда, ба тамоми дӯстдорон, ҳаводорон, ҳаводорони футболи тоҷик, футболи тоҷик албатта, ва доварон, нозирон, комиссарон, ҳайати дастаҳо, мураббиён. Ба ҳамаи он нафароне, ки таваҷҷӯҳ ба футболи клубӣ доранд, таваҷҷӯҳ ба футболи тоҷик доранд, изҳори сипос ва миннатдорӣ баён намоем ва мо умедворем, ки солҳои оянда боз ҳам ҳамкориҳои мо густариш меёбад ва мо метавонем, ки саҳми арзандаи хешро ҷиҳати рушди футболи клубӣ дар қаламрави кишвар дошта бошем. Бисёр хуб, бисёр олӣ ҷамъбаст кардан бо изҳори миннатдорӣ аз ҳамаи онҳое, ки барои рушди футболи меҳан умуман имрӯз саҳмгузорӣ мекунанд. Ва мо ҳам дар навбати худ аз Федератсияи футболи Тоҷикистон, албатта, аз Лигаи футболи Тоҷикистон барои ҳамкории хеле қавияшон сипосу миннатдорӣ мекунем ва умедвор ҳастем, ки албатта дар солҳои оянда ҳам, дар мавсимҳои оянда ҳам ин ҳамкории мо боз қавитар мешавад ва мо якҷоя метавонем, ки футболи тоҷика инъикос кунем. Дӯстони азиз арҷманд, Сайфалӣ Шоҳқурбонов, директори генералии футболи Лигаи футболи Тоҷикистон буданд, ки атрофи фаъолияти лига дар мавсими гузашта як суҳбате ҳам анҷом додем. Аз номи ҳамаи шумо ба Сайфалӣ Шоҳқурбонов барои суҳбаташон якҷаҳон изҳори сипос ва миннатдорӣ мекунем. Хуш омадед бори дигар. Дӯстони азиз арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. Хайр.